رمضان تجلى وابتسما طوبى للعبد إذا وتنما أرضى مولاه بما التزما طوبى للنفس بتقواها رمضان تجلى وابتسما طوبى للعبد إذا وتنما أرضى مولاه بما ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзтон ба хайру шодӣ бошад. хонадони ҳар яки шумо пурфайз пурбаракат бошад дар ин моҳи шарифи рамазон. ба ҳамаи шумо бо табрик мегӯм. дӯстони азиз, имрӯз барои ифтор тарзи тайёр намудани қатламаро нишон медиҳам. умуман ман аввало ҳам хеле тайёр кардагӣ нестам. ҳозир ман мефаҳмонам ки ман як ҷо иро ёд гирифтам. як коса да об мегирем, нами косае ки 500 миллиграмм шир мебараш, ман 400 миллиграмм гирифтам. як коса пир нестай. баъд иҷода ним қошуқча разрихлитил камтарак меандозем. орда 650 миллиграмм гирифтагим, оба 400, як қошуқча намақ қади аралаш мекунем. орда баъд як қошуқ сметана меандозем. тамом. ним қошуқча разрихлители, 650 грамм орд, 400 грамм оби ширгарм, оби хунук ки баъд намоша ширгарм, баъд як қошуқча намак. анами намуд хамира сахтива мулоимиша намиқа мегирем, мемонем камтар рӯ бигира, баъд тақсим мекунем ба 4 дона. ана иҷода тайёр кардестам бо хоҳиш як дӯсти азиз ки ягон намуд пичони какавадор канен навистагӣ буд, шоколадни. ман барои шумо имрӯз тайёр мекунам пичони осона ки кам расходи ки дар хонаи ҳамаи продуктҳо ҳастад. бинен чанд қа шакар гирифтагим. иҷода 120 грамм шакараем, як стакан пир нестай. як пиёла равғана ихе бигирем, давохали чиза гирифтагим ма маълум неста. як пиёла равғанай, 3 қошуқ какавая, неҷа 3 қошуқ какавая, 2 дона тухмай, як қошуқча разрихлитил, 200 грамм орд. орда хай бо ба чашмам бине мешавад. як пиёла зиёдтарак ордаи хай бо ба ҳар ҳол бинем ки сахти бад нашуда бас кунем шуриданша. 2 дона тухма ҳамроҳи шакар, амихе ба венчик мековем шаки камтарак ҳал шавад, амихе сафедча шавад. баъд какаваро меандозем. какава элакчаш мекунем ки хеле кулла мемонада. бисёр вақт какава барои удобни мешава, ҳам тезда ҳал мешавад дар даруни ҳами тухмо комнатни температура боша, камтар гарм боша, дар хона истодагӣ боша, тезда ҳал мешава. какава дар чизи хунук дер хеле ҳал меша, гармда бо тезтарак. баъд равғанша меандозем. бо дар описани рецепти печена менависам, рецепти қатламара менависам. инам хе дӯсти азиз, осонак барои шумо тайёр кардам. барои ифтори худтон тайёр кунен. беҳад маззаш ранги печени суперконтик омадагай. ҳамин печени суперконтик яхе мазза ки ба мазза дора, ирама мехелай. ҳатман тайёр кунед. ба кам расхода, ҳечи расход надора. ихе гӯем дар хонаи ҳамаи продуктҳо даступнай. баъд инам хел мешӯремша. бинен ҳозир ман нишон метам чанд қа мешава. сахти бад нашава хамиртон. баъд ин намуд хамир чӣ қа писочни мешавада, хамире ки орду руғана тухмай. шакарш нормалия, ширинаки хушрӯ меша. бо болоша ки сахарни пудра мекунем, инам ин намуд бинед мулоим меша. болоша сахарни пудра мекунем, инам хе тар мекунем дар сахарни пудра. ҳамашам хали гирдаки хушрӯ мекунем. осонакай ба ҳамин даста мекунем, инам хел гирдак мешавад. баъд дар сахарни пудра тар карда ҳамаи ҷошам хел мемонем дар лист. 2 листи ровна мешавад. як ҳами порсиш 2 лист мешавад, 24 дона бори. ба баракатай ха як ифторда мебара. нормалия 5-6 одам дага бисёрӣ боша, ха бо 2 рецепт кунен. амира двойной порсия кунен. градуси 200 да мемонем духовкада дар мобайн. бинен намхе трешинки мешава. намхали дӯстони азиз, иҷада ҳози дуюм раиси
печениро мондам пухтестай ма тайёр мекунам зуволаи қатламара ба 4 қисм тақсим мекунам, 4 зуволачаш мекунам, мемонам камтаре дигар рӯ гирифтаангира сарш мекунам, баъд ина равған мешакем. камтар кор дора қатлама, барои ҳамон бештарак рӯ гирифта бимонем шаки ба тунукинида ҳамин золае ки чиқар рӯ бигира бо хушрӯ тунук мешава. инам 4 так мешава бе тухмай зуволамон. аҷоиб ира ма история қатламаро мо умуман кадаги нестем ҳамира. баъд якта ҳамсоя доштам, ҳоли видеои маро тамошо мекунанд. дар ҳами чикалов зиндагӣ мекардем хуҷанда. баъд ҳамсоя ҳами рамазонда, ӯ сол рамазонда ҳамун чикаловс будем, ҳами қатлама овард хона. рамазонда беҳад бамаза буд. хай вай бисёр мекардиян, ҳами хе бамаза. ба ма гуфтам ира рецептиш чӣ хеле. баъд рецептуша додак дар каналам када будам. сол рамазон аҷоиб бамаза буд. болои вая ма шакар када будам. ира бе шакар кадам. болошам хе гарму гарм шакар мекунем. баъд хали кусок кусок мебуридем гарму гарм. ҳами хе бамаза мекард. ай ҳамун вақт рецептша гирифтам. дӯстони азиз тайёр мекунам. аҷоиб буд, бамаза мебӯяд. бо дар рамазон дар ёдам зад. гуфтам биё баҳри шумо тайёр кунам шуморам. кадоме ки ранги ма пеш вақт наметонист, анами хеле ёд гирен. беҳад бамаза ҳакай бо чой қатӣ мехӯрен. рости гап мо ихали чизо намекардем пеш вақт. баъд ҳамин рецепти ҳамсоя кард. аҷоиб бамаза. ҳам хе дастои пурҳунар дошта ҳамсоям. ай ҳамун ёд гирифтагим дӯстони азиз. бароям шумодам пешкаш кардистам ки инами хеле дар рамазон бо беҳад бамаза ҳакам дар хай корушам хали ранги самбусаборӣ якта мекунем. бо меша ира қатламаи пиёзиам бикунен. ай ҳами теста бо пиёз зелен кунен. бо хай пиёза таф метиен да вай камтар жарини меша, ваям бамаза мешава. ман имрӯз бе ҳичем хай абиш никадам. инам хай дӯстони азиз ҷудош мекунем. ма шедрая летара дар комнатни температура мондам. камтар мулоим шуд, ҳам хе шакидам обуш накардам. чӣ хеле ке масла дошта боше мешава. инам хел сетада тақсим мекунем. борикак шуд, ҳамуқа қабатош бо хушрӯ маълум мешава. инам хел ҳар чоршам хел хали равған мешакем мемонем. камтар рӯ мегира. сковородкара мемонем гарм меша. 2 қошиқ равған меандозем. ҳар як тагу тори китоб метем 2 қошиқи равған меандозем. сковородкара паста мемонем, баланда намемонем. среднида, пасти бадам нест, среднида мемонем. барое ки хушрӯ бипазад, дарунаш хамирош хушрӯ бипазад. агар баланди бад монем тезда сирх мешава, дарунаш хамир мемона. хай амҷа айс ягон кори дигату накардан мегирен, ирам пухтан мегире. хай нозуки бад нестай. дӯстони азиз мемонем камтар тоб метием. бинем ки равғанаш камтар шудай, бо ягон қошиқча ай вехош ами равғана андохтан гирен. камтараки як қошиқча мешава. якум бор 2 қошиқи калон андозен. инам хе бо камтараки вақт боша кофтан мегирем, барое ки ҳама тарафаш яхел шава. асосан ира дар деги калон мекунанд, дар алов мекунанд, гирд ба гирди дег мекованша. аҷоиб хушрӯ мешава. дӯстони азиз ина бинед, як тарафиш сирх шуд, бо тарафи дигарша мегардонем. якумаш тайёр шуд. барои ифтор кам тарак лапша палов кунам мегум. беҳад ами хӯроки бо лаззатай. дӯстони азиз ай сари рамазон ман тайёр накардам. ин амҷа сабзиву якта пиёзу, агар ки хай болгарский дошта бошем, болгарский ҳам андозем бамаза мекуна. помидор да зирбакаш. гӯшта жарид мекунем. ҳозир ма ака болгарский надоштам, надохтам. сезони болгарский меша помидор, фаровонӣ ҳамаш бад меандозем. ухали вариант ма бисёр мекунам. дар сезоншон беҳад ширадори бамаза меша. иҷа ба як даст қапида ва ҳами тарафи газда штативи ман намеша. дӯстони азиз баъд ами қапида мекунам. камтар мушкиле вақти авқат кунӣ, навор кунӣ, камтар жарид меша, сразу пиёзша меандозам. хай ира ҳама медона хӯроки осонакай. бо вақти тайёр куниш камтар навор кардам барои шумора. як дӯсти азиз гуляш навистан видеои пешинада. ҳамун рӯзи навистаги шумо ман гуляш тайёр доштам. иншоалло бо мекунам. ҳозир камтар
бо рамазон да авқотои ҳар хела кардистам насиб да меню бо ҳастай бо мекунам иншолло нишон метам идоф камта барвақттар мешуд навор мекардам ҳамон рӯз саросима будам дига наворам накардам гулияш тайёр карда будам иншолло ба рецепти худам тайёр мекунам анам хел зирбакша хай диден чӣ хел сирхард мешава обша меандозам баъд нахот меандозам камта зира меандозам намак меандозам меҷӯша мемонем я 20 дақиқа меҷӯша ана иҷама камтарак салати ба маззае ки уксусқа тайёр мешава амихе капуста қати кадистам капустам майда реза мекунем мелки бодирингам амихе реза мекунем дарозак бо шакли дарозак ҳамаша иҷода бисёр чиз намерава помидор бодиринг капуста мерава ҳамаша бо шакли амихе лиянаму дарозак реза мекунем амихали хӯрокҳои ошда лапша паловда ба мазза мешава ҳамин салат помидорам анам хеле дӯстони азиз дилаш қати мекунем ки сочни шава салатмон бинен энам ҳамаша ай салата на он қадар бисёр мекунам ки барои ду намуд салат мешава намона дари рамазон баъд иста салат безеб мешава и якумги салата тайёр кардам ҳоли приправоша надохтам иҷада макарона андохтам хай ранги ошбори ма дамаш мепартам паст мемонам хушрӯ мешава ами лапша палова ба камта равғани лапша палова бисёртар меандозам ранги ошбори серуғана ки хали сочни хушрӯ мебӯяд иҷода димги салати шакаробия обични салатое ки барои оша хали авқотои дим мекунем зеленам майда реза мекунам гашиничи пиёзу укроп ай ҳар сеш дубаргаки гирифтам иҷода намак кардистам ҳарди салатора намак мекунам ай салати капустира приправа мекунам нами переци красни мекунам паприкаи красни баъд чорни перец мекунам мурчи сиёҳ мурчи сирх баъд уксус як қушуқча камтарак уксус мекунам анам хай ҳамаша аралаш мекунем мемонем бо ифторда монда яъни 10 минути дига мондагия вай мешава питатса мекунам уксусуш ина қариб ифторам омадиста ма хӯроки лапша палова дам андохтагиам и салатам да як чизи калонтар хушрӯ биком шафту ки халида чизи майдада неудобнае тарелкада бад мегирам шайнам хел и салат хай ҳама вақт да дастархони мо ҳастай пичинак монам беҳад ба мазаак омадай ба тарифа ҳастай ина хай ҳама қатламорам пухтам идав шакар накардам шакарам кунем ба маза мешава ина хӯроки морам тайёр шуд дӯстони азиз аҷоиб хӯроки бо лаззат хай бо я идея меша шумода тайёр кунен ина шомам шудак дӯстони азиз ма хӯрока бардоштумо рафтам шомхонӣ намхел ифтори мода имрӯз менюда анамхе чизако пухтупаз дӯстони азиз касе ки ҳамроҳи мо буд то охири навора ҳазор раҳмати калон беҳад аз ҳамаи шумо миннатдорам ки сухани мара дар замин намонден лайкҳое ки гуфтаги ма лайк монден беҳад бисёр шуд дар видеои пешина лайкҳо ҳамин хел ҳама вақт дастгирӣ кунему барои шумо ҳамин заҳматҳоро мекашем ҳазор раҳмат дар ин моҳи шарифи рамазон ҳар орзуе ки дорем ба орзуотон бирасона худованд ноумед накуна ҳеҷ бандаша аз меваи шириниш насиб гардона беҳад подписчикои ҳақиқӣ дорум дӯстони азиз дар ҳаққи ҳаматон дуогӯ ҳастам шумоам дар ҳаққи ҳар яки мо дуогӯ бошед ҳазор раҳмати калон ин амихе қатламоро бинен беҳад резона ки амихе мулоим метуну ки қабатоша бинен ба ҳамин навора ба охир мерасонам дар паноҳи аллоҳ бошен то наворҳои оянда худованд нигаҳбонтон боша